аксияи калон барои иди моҳи шарифи рамазон дӯстони азиз аксияро сар додем 2000 3000 то 4000 арзон кардем вариантҳо бисёр ҳозир инаи як магазин 2 магазин 3 магазин ҳамаша нишон дадем биёед ина дӯстони азиз ҳозир якта тайёр кардем оҷа чандта вариантҳо дидам иш кардам ина пач симакади тайёр кардем профилҳои ғаз листҳои ғаз ҳамаша ҳозир полна дар борааш гап задем адреси мо райи мошинбозор наздики мошинбозор заправкаи фирӯз ҳама медона иҷа магазинҳои калон варианти калон дӯстони азиз качили кат мебин ҳама чи ҳастад видеоморо то охириша тамошо кунед якта лайк кати дастгир ягон реклама дорем ягон магазин дорем бисёр клиентон аз дести шумора магазинтонро ҷойшонро намедонам мо мерем сёмка мекунем дӯстони азиз дар видео таги видеода номеромон ҳаст занг занед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат аз шумо боша якта лайк мо сар кардем рафтем ба канали нарх тиҷи обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав нарх тиҷи. салому алайкум мардуми шарафманди тоҷикистон мо аксияи илонара сар кардем марҳамат тамошо кунед нархҳоро хитон ҳаловат баред мақбул иншоалло ки албатта нархҳо мақбул мешавад барое ки мо ҳам маира скидка кардем барои ид ки пешаи ид хонаҳои шумо бо дарвозаҳои фасон ороста бошад тамоми намуди дарвозаҳо заказ кунед дар байни як ҳафта иншоалло то 10 рӯз тайёр карда бурда васл мекунем марҳамат ин дарвоза полни металли ғавс аст профилҳои д стойкаҳои бараш 2 ва 7 тоза листо медонам мардум ё якним боло намешавад якними тоза ғавс 1.8 якним профилҳои д барои ки печатнои амо аппарат максимум якним мезанад ки ғавс якним ғавси мошина нархи 12000 сомон буд мо ира 10000 сомон кем доставка установка размер 4 ба 3 10000 сомон мебарем установка мекунем инаш бошад иам ҳами хел листо 1.8 тоза 1.8 тоза хели якним 1.3 не 1.8 тоза профило д полни д 6 ба 4 д стойкош 2.5 мешавад нархи буд 8000 сомон мо ира 7000 сомон кардем доставка установка размер 4 ба 3 бурда васл мекунем мана ишам стилои наван ҳамин дарвозаи нав ба нав бисёр ач хай бо фигуро беҳар бисёр ай кадом намуде ки заказ шава мо албатта тайёр мекунем ба ҳамин чизи клиентҳо листо 1.8 полни листо 1.8 профило д стойкои бар 2.5 мешавад грунтовка ду слои краска задагӣ замок памок ҳамаша қоидави нархи ҳам 12000 сомон буд ира мо як бора 10000 сомон кардем ки хонаҳои шумо бедарвоза намояида марҳамат тайёрш ҳастай бо олиуҷа бо данавор нишон метем ки бо тайёр кардесем амхел без заказ тайёр карда мондесем кадоми даркора марҳамат муроҷиат кунед агар ҳамон размер туғри гирад сразу ё 4/3 обичный ё ҳами 4/3 стандарт 90% ҳами 4/3 мезанад ин размерҳои ҳами размерҳое аст ки размер дигар дар кор бошад тайёр мекунем кадом размере бошад ё ҳам размерҳои стандарте ки мо тайёр карда мондесем ана иш боша хайтек лазерист масалан иам и полни дуқавата шума дурун минват туплит кардагӣ лазер замок ҳамаш қоидави и дарвозорам медонанд ки ай квадратча ай 2000 боло ай мо амира квадратча 1200 сомон кардем бо ай идам хамондем 4 ба 3 10000 сомон кардем 50% қариб ами дарвозорам мардум медонанд ки полни листо 1.8 профилои 2.5 ай бо ду қавата полни ду қавата ду қавата ира ҳами хеле скидка кардагием ки як баробар хамондагӣ и 10000 сомон ира ам мардум турш тамошо кунам медонанд бошад полни металли ғавс кардем ё ҳам листои печатноян ё бисёр ай гило кара даст боди фигуро бисёр ай ё 5500 будан мо ёро 5000 сомон кардем листои последний ай дагига ғавс намешава якними тоза профило 6 ба 4 2 ай ҳамаш стойкои баршон 2.5 мешавад 5.5 буд 5000 сомонш кардем доставка установка бо вариантҳои арзонтараш ҳам ҳаст ана ишам ҳами печатноё ай ё гилошон беҳад бисёр ай тамоми сад намуд гил дорад кадом гилеш бошад тайёр мекунем ҳаст инҷа бо тайёрам дорем мо нишон метем размер 4 ба 3 ё ҳам листо якними тоза ай боло надора хай такрорам шава профило 1.8 ай и ҳам 5500 буд 5000 сомонш кардем ҳами ғавс ҳами печатнояра тамоми намудша кадом фигураиш боша 5000 сомон мезанем бурда установка мекунем иш хайтек хай медонед стили хайтек бисёр ай ҳар намуд аст боло лазер тумбадор
های فیگوراش بوده کدام نمود زکات شد تیار میکنیم. ایو نرخشون 8000 سومون بود 6500 سومونش کردیم. دستافکا установка полный листой як 8 замок қати ручка стойко двуним полный материал як 8 профило листо ҳамаш як 8 мешава ана стойкои бараш двуним 6500 сомон дастафка установка ба тамоми ҷумҳурии тоҷикистон. ям аксияи дизелай барои ки ё нархошон 8000 болоанд. ин ҳамун дарвозаҳош ҳам боша иё ҳам квадрат қати мезананд мардум медонанд. листо як 8 тоза грунтовка ду слой краска кардаги профилои ду стойкои бар двуним мешава. ин ҳам нархш 12000 сомон буд. мо ира як бора 8500 сомон кардем. 8500 сомон дастафка установка ира ай 12000 боло ҳамин металл вариант бо арзонтарш ҳам ҳаст камтар металл ҳамин мошини равсех шуай профилои ду листо як 8 замок ҳамаш қоидави 8500 сомон мебарем установка мекунем. марҳамат. Ана иш ман омада кардам. Сразу. иш ҳами хай стили хайтек кардем. Хайтек хай бо камтар дигаргунӣ кардем. Хайтек печарной як 8 якни профилои ду ям ям нархаш 8000 сомон ай. Ҳами буд 8000 сомон. Мо ира 6000 сомон кардем. 2000 сомон автоматик барои ит хамондем аксия. 6000 сомон на поли мебарем мечаспонем. Поли металли қавса ё тинин нест. Тининкош арзон мешавад. Тининкош ай 3400 болотар хел мешавад. Ман омада кардам иш. Ана иш боша иш ҳам стилои навай поли металли қавс ин ҳамин листо якним боло намешавад гуфтем агар такрор намешавад листо якними тоза ай. Якними тоза профило як 8 стойкои бар двуним нархи 12000 сомон буд. Мо ира барои ит аксия 8000 сомонш кардем. Марҳамат ина камеда дар кори размерои тайёрам бисёр дорем 4 ба 3 баъд размеро кадом размери чӣ боша мо тайёр мекунем ё 4 ба 3 стандарт размеро кадомида ки тайёр дар кори мебарем мечаспонем чӣ боша тайёр мекунем ягон намуди дигар. Марҳамат ана ин ҳамун дарвозо ёшам хами стилои навай бо бисёр ай варианто бо фаста амира уно парода французский буд итая иш ин ҳамуд ана размер 4 ба 3 профило як 8 листо як 8 дастафка установка 6000 сомон ин ҳам 8000 буд. Мо ира як бора 6000 сомон кардем. бурда часпондан ройгон. ин дарвозаш боша ям листои печарной ай. Листои печарной ё ҳам 5.5 бидам 5000 сомонш кардем аксия. Полни листои ғавса якним боло намешавад. Профило 6 ба 4 2 ай. стойкои баршон двуним ҳама ҳамази материали ғавсан. Тинукош ҳам ёра 3500 сомон ай. Ҳами фигуро кадомеш ками печарной ё 3500. Мисол кадомш қиматӣ кунад арзонтарш ҳаст. Тайёр мезанад. Оз мо ҷа нишон метавонем бо тайёр мо бисёр дорем. Арзонтар будам мо камтар айда тинук мешавад 3500 сомон. Ҳоз листи чанд ай? ё якним ай. Якним айда боло надорад дигар. Фаҳмам. ай боло намешавад дигар. Ана марҳамат сразу ида гапзанем. иш боша ям ҳамун стили хайтек парада буд бо дигар светеш краска дигар листо як 8 ай профило як 8 стойкои бариш двуним. Хоб инам 6000 сомон бурда мечаспонем. Ин ҳам аксияш дигар. Ям ҳамин размер ай 4 ба 3 4 ба 3 4 ба 2 ба 70 размери стандарт ай. Ё ки 90 ҳам ёра мезананд. баъд размерои дигар ша тайёр мекунем. Ё агар ҳози ягон каста махқул шавад фурӯхтагӣ нест ин не ё фурӯхтагӣ нест ё витрина мо заказ мезанем. агар ин тайёрша бурдан дар кор боша як 2 рӯза мебаред. тайёр ки боша намин ҳозир ки мо установчико ҳама дар айхирмонай ҳамин ки вақте размер туғри омад махқул шид мо зам мезанем мебарем. агар размер туғри нагирад ягон размери падзаказ тайёр кунем. падзаказ тайёр мекунем 4-5 рӯз 4-5 рӯз ам хел тайёр мекунем. ами абишниёра мезанем. хай дарвозаи калон ҳастае ки коршон бисёртаре ва ҳафта 10 рӯз мекашад ё ам 4-5 рӯз мекашад. бо марҳамат ин хайтек ишам стили хайтек болош лазер полни як 8 поли материалиш як 8 на размериш 4 ба 2 70 масалан то 4 ба 3 ша ҳамин нархҳо ай. стойкои баршон двуним ям нархи 6000 сомон дастафка установка 7000 буд мо 6000ш кардем. ҳамин металли ғавса ама иш ҳам боша ҳамун гирифта будем хайтек бо хай дигар фигура бисёр ай. инам 6000 сомон дастафка установка ба тамоми ҷумҳурии тоҷикистон. ҳама материалҳои ғавсан ягон та ёдек тинук нест ҳама материалҳои ғавсан. ина марҳамат ина иҷада
дарвоза ҷо аз сабабе ки ҷомон тангай ҷо тангай ҳози дарвоза бисёра бачаҳо задесанд намиҷода 4-5 намуд дарвоза зиёда 4-5 намуд дарвоза тал кардагӣ краска кардагӣ бекрас кардагӣ мақсад инаи 3500 сомон ай ин металли тиниктар ай доставка установка дар корши краска зада бурда установка мекунем ҳамиҷа рӯбарӯ мондесем ҳама бекраска просто вақте ҳамун кай дар корши краска карда инаи ҳам ҳаму печатноёра як сешай 4000 сомон профилош 1.8 нархаш 4000 сомон бурда установка мекунем ҳамин стила боло лазем иҷадам 4-5 та дарвоза рӯбарӯ ай мақсад ки аз сабаби ҷо набудан бисёра вибр деҳад бисёра ишам печатноё 5500 буд 5000 кардем доставка установка ана пиштида ҳамиҷа тал кардагӣ ина иҷада ки боша рӯбарӯ ҳамиҷа ҳама ҳами дарвоза бекраска зиёда 30 та дарвоза дар ҳамиҷа дурун тал кардагӣ ай шумо заказ кунед размеротон ҳама 4 метра 4x2 4x3 хайтек печатной ҳама инамуч ҳаст мо пешниҳод мекунем краска мекунем мебарем мечаспонем асад ака бекраска дурузда краска мекунем касонеда ки барои ин дарвозаи тайёр дар кор ай намиҷа тал кардагӣ краска мекунем бурда установка мекунем вибри краскара хитон мекунем хоб ина ё катан ма чанд ба чанд яка като 2x3 2.5x3 стандарт ё бозори обични арзон ай мақсад баъд чӣ намуде ки дар кор бошаву ягон катои полни мақсад бисетка қати чӣ хеле дар кор ай мо тайёр карда мебарем дар хонаҳошон мерасонем ин като 1500 1300 сомон 2x3 2x3 тахташон қати 1800 сомон мешавад тахтаам дорем агар касе тахта маъқул боша бигӯяд тахта қати 1800 то 2000 қати тахташ мешавад 1300 1500 бетахтаам намиҷа ҳамаи намуд размеро мондагием тайёр касе дар кор ай қати дарвоза мебарем ана ин тарафа мастай чанд намуд эҷа качили дидесин качило чӣ хеле качелик ҳам нав сар кардем ака качелик нав сезонаш омад нав сар кардем мақсад тамоми намуд ай 1500 сар мешавад ин худаш чанд сума тайёр шуда истодам ин ёли корш мондагӣ ай нав сар шуда фаҳмидам нархиш чанд сума мешавад полукарбонат мешавад тахта мешавад нархиш 4000 сомон оҳани ғавсиқ шуда 4000 сомон да мебарем дар хонааш мерасонем бо вариантҳои 1500 2000 кат мақсад ё катан ҳам маш намиҷа тал кардагем камеда дар кор фақат сухан кунам мо мебарем дар хонааш мерасонем тахта фахташон дарвоза ҳамаш намиҷа дарвозаи тайёран ки камеда дар кор мо бурда мечаспонем хонашон мечаспонем ана ин дарвоза акаҷони ма ки боша ин дарвоза нав тайёр кардезем закасай ин закасай 4x3 ҳамин дарвоза полни профилои 2.5 ай листои 1.8 тоза ин дарвоза беҳад дарвозаи фасон ай ҳамин дарвозара нархаш 18000 ай любой ҷо любой кас мо худмонам 18000 мезадем мо иро ҳози заказ задесем 15000 сомон да 15000 сомон да полни металли ғавс мебарем мечаспонем ин нав корш нав рафтесай нав сарш кардем амрашу парада корш рафтесай амхел ин заказ ай талшинаши чанд гуфтӣ ин листои 1.8 ай профилои 2 6x4 2 ай листои 1.8 стойкои бараш 2.7 мешавад 15000 сомон мебарем мечаспонем ин заказ задесем ира мақсад фигурои хушрӯи нав корш рафтесай саршудагия мақсад адресҳои мо ноҳияи рӯдакӣ ленинский район баъди айс тарафи душанбе меомадагӣ шоҳроҳи қурғонтепа душанбе наздикии мошинбозор заправкаи фирӯз мегӯянд иҷара медонам мардум ба ном маъруф бо заправкаи фирӯз номеротон акаҷон номерои телефони мо 900 00 3016 ватсап ҳамаш дар ҳамин пайваст аст марҳамат занг занед фармоиш диҳед мо бурда дарвозаҳоро васп карда меоем дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат